аз 3 то 9 июл дар ҷопон 3964 нафар дар натиҷаи таъсири баланди офтоб дар беморхонаҳо бистарӣ шудаанд, ки нисбат ба ҳафтаи гузашта 737 нафар зиёд аст. таври амидховар иттилоъ медиҳад. Дар ин хусус 18 июл вазири корҳои маъмурӣ ва иртиботи Токио Такеаки Мацумото дар нишасти матбуотӣ хабар додааст. зиёда аз нисфи зарардидагон пиронсоло мебошанд. мо аҳолиро ба дидани чораҳои асосӣ оид ба мубориза бо гармӣ аз ҷумла истеъмоли мунтазами миқдори кофии об даъват менамоем, таъкид намудааст роҳбари идора. давраи аз ҳама гармтарини ҳаво дар ҷопон одатан ба моҳҳои июл ва август рост меояд. рӯзҳои охир дар бисёре аз минтақаҳои кишвар ҳарорати аз 35 дараҷа боло мушоҳида мешавад. ҳамасола дар ҷопон гармии шадид сабаби дар беморхонаҳо бистарӣ шудани даҳҳо ҳазор нафар гардида, садҳо нафари дигар мефавтанд.